салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Подписчикои азиз, бозан дар бозори Корвон қарор дорем. Анами 10-ум дарвоза, 6-ум қатор 10-ум дарвоза качи меен тило бозор сразу дасти чап мегардем ба меен ҷои анами апа. Ҳам нархи оптови доранд дӯстони азиз, ҳам нархи дона бо нархошон аз 20 сомон сар мешавад то 100-150 сомона либоси шиколини доранд. Беҳад вибр даҷа бисёрай. Ай тарафи на ҳам биён агар тара 6-ум сектор мешавад. Небне чиқа юбкачои фасони бабичка дор омадай. Ана ҳози паласа сафед беҳад муд шидагай. Мана озмон обши абзора буд мекунам дӯстони азиз, бо дона-дона навор мекунам. Кадомиш ки маҳқулай метонен скриншот карда дар рақамҳои фурӯшанда партоен. Дастафка низ ҳамчунин доранд дӯстони азиз. Бибинед чиқа моделҳои фасонай. Но одиночки сарафанчикан дӯстони азиз. Ина подросткови аллакай синфҳои 9-11 дай. дӯстони азиз, боз як грандиозни аксияи дигар дар юбкачҳое ки 50 сомон буд, ҳозир аксия кати 20 сомон шуда бовар мекунед. Аз синфи 1 то синфи 4 размер ҳаст. духтаракое ки қадшон пастай то синфи 4 аллакай ани моделшам билен чиха хушрӯча. Ай дурангай ё як рангай. Як рангай нигоҳ кунед. Аз синфи 1 то синфи 4 нархи грандиозни 20 сомон. Бозори Корвон байни 9-ум 10-ум дарвоза 6-ум қатор. ҷои апай тахминае дӯстони азиз, метонем биёен аз наздик дида харидорӣ намоем. Дӯстони азиз, анаи сарафанчикоя бинед чиха хушрӯ ду ранг дорад. Кабут яъне тёмно-симни баъд ранги сиёҳ дорад. Нархошон 65 сомон. Аз синфи 1 то синфи чандай? То синфи 4 размер буда. Инеём 65 сомон. Аз синфи 1 то синфи 4 сарафанчик 65 сомон. Сроға бозори Корвон, тарафи Чило бозор, байни 9-ум 10-ум дарвоза 6-ум қатор ҷои апай тахмина. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед чиха киртачҳои хушрӯча оварда апай тахмина. Нархошон 50 сомонӣ. Ина то анамиҷора 50 сомон. ё остин кӯтоҳан дӯстони азиз. ҳозир остин дарозашам нишон метиҳам бинен. Ин аз фирма Миу сангои хамелеон. Аз размери калона уже размери калона. Подросткови размери ҳам 50 сомон ай. Ай 1 то 5, ай 5 то 7, 8 нухона дорад дӯстони азиз 50 сомон. Я гайсугдорошам будай. Инам ҳамчунин нархошон нархҳои грандиозне бовар кунем 50 сомон инам ё ҳамаш 50 сомон. ҷои пай тахмина бозори Корвон, тарафи Чило бозор, байни 9-ум 10-ум дарвоза 6-ум қатор. Дастафка хоҳен метонен дар WhatsApp-шон нависен конкретни харидора. Агар аз наздик дидан хоҳен сроғара фаҳмондам. ҷошон ҷои хубай, качествои бошонам зурай, нархошонам беҳади бад дастрасай. 50 сомонда чанд намудро башкачо ҳаст. Школни. Ина шо духтаракои хушрӯ юбкачора диден чиха фасонак моделҳои нави 2025 нархошон 50 сомон. Ина расветкоша бинен чиха хушрӯай. Ҳама рангош хушрӯай. Я бор ёра гирема. Ина апаҷон ҷои апай тахмина бонуай дӯстони азиз. Качним ласишам диден духтаракои чиха хушрӯай. Ай синфи 1 то синфи мумкин 5-6 шавад дӯстони азиз. Ина 50 сомон. Баъд ани хеле миниам будай дӯстони азиз. Не ё 50 сомон. ҳозир буда қафо чизи. Кадомаш 20 сомон? Ям ё 20 сомон ай. Ва дӯстони азиз, ё 20 сомон дай. 20 сомон 50 сомон навормон ба дӯстони азиз. Ина ё чи? 50 сомон. 20 сомон 50 сомон хулоса. дӯстони азиз нигоҳ кунед. Агар юбка хоҳед, юбкашам ҳаст, сарафанчикшам ҳастай. Ай модели мақсад ни хеле паласадор. Ина 50 сомон, 65 сомон. Аз синфи 1 то синфи 4 размер ҳастай. Як ранг дора, ҳа? Ана моделшам нишон тиен, остинш парпаракайку. духтаракои хушрӯ ҷои апай тахмина да ҳам нархо дастрас, ҳам борошон хушрӯ, ҷошонам ҷои хеле хулай, удобни вай. Чӣ меган? Яъне сер одам нест ки вай шавен. Монда шавен нахоҳен харид карда тез буромада рафтан то намехоҳен хеле духтарако. Беҳад ҷои хушрӯ бозори Корвон, тарафи Чило бозор, байни 9-ум 10-ум дарвоза 6-ум қатор. ҷои апай тахминай. Ин бо ниш ремень доран, ремень симайше. Симайше 65 сомон дӯстони азиз. Марамат метонем бе наздик дида харидор намоем. Дӯстони азиз, французски дилина ва юбкаҳои дароз, подросткови размеро нархошон 100 сомонай. Се намудай дӯстони азиз, ина каседа подросткови юбкаҳо дар кор буд, метонен биёен аз наздик дида харидорӣ кунем, метонен заказ кунем. Дастафка низ ҳамчунин доранд. бозори Корвон, тарафи Чило бозор, байни 9-ум 10-ум дарвоза 6-ум қатор. ҷои апай тахмина юбкаҳои подросткови грандиозни аксия шидагай 170-180 ҷои апай мо бошад 100 сомонай. Бори мен дорам пилус.
اینا دخترکای خوشروبانگن که فقط قیمتی نوار کردین. یورا میاد 30-40 سومون بوده عکس کردگن جوشده 70 سومون کردگه پدرسکوی رزمی روهن یوبکوی دلینا فرانسوزکی بعد در روز خلاصه چند نموده. ببینین چقدر خوشروکن. متریالشون میخ که خیلی چیزی شوشته استفاده میکردگه دوستان عزیز. درنگ همش. مرحمت بازاری کاروان طرفی چلو بازار بین 9 10 دروازه ششم قطار جای پای تخمینه 70 سومون یوبکوی پدرسکوی